магазини акай усик магазини расмиро бардаро ҳамаи модел телефонҳо сайна шумо телефон бера болоштум та қабул мекунед сӯхтагӣ шикастагӣ пачка метена ина бардаро марҳамат на тамошо кунед шаҳри Хурмунтепа кӯчаи Баҳор ина байкора фурӯмӯш накунед ин ма ишонтон метавонед бачаҳо бисёр омадагия ина акай хайрдин ай бухтара телефонои зу дораия бина 88 номер чанд сомон 1200 сомон 88 номер бардаро тамошо кунед ака телефони сӯхтагӣ шикастагӣ болоштум шавахелия алиш болоштум ина бардаро мақсад тамошо кунед шаҳри Хурмунтепа кӯчаи Баҳор магазини акай исми мақсад намеинам хе рост меринам хе амсо бозори фаровон ин омадесам бачаҳо чарада омадесам на ҳама телефон бозоро месанем ҳама одамоина марҳамат бардаро биинам хе кӯчаи Баҳор телефон бозор магазини акай спун на номером ҳаст на номери телефоном ҳам ҳаст ина бардаро сибеса ина ҷа ҳар рӯз бачаҳо бозор ина марҳамат бардаро биин ина тамошо кунед